сағира бигидега. расман муҳориба дар вазни 61 килограмми ACA Осимхон Раҳмонов бо рекорди 15.4 зидди Гога Шаматава бо рекорди 21.12 рӯзи 28 июн дар турнири ACA 188 дар шаҳри Сочи. Ассалому алайкум дӯстон, хушомадед ба шабакаи мо. Дар ин навор оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Лайкро зер кунед, мо бошем оғоз мекунем. Бепул ҳиҷомат дар шаҳри Москва. Ширкати шифофармо ба шумо пешниҳод мекунанд ҳамчунин дороҳои гиёҳӣ барои простатит, қавӣ намудани мардонагӣ, дароз намудани муҳлати ҳамхобагӣ, барои қадро баланд кардан, барои мӯи сар ва риш баровардан, барои фарбе ё хароб шудан, барои меъда, гурда, писариазм ва витилигоро низ пешниҳод менамоянд. боварӣ надоред, худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед. Шифофармо дар хизмати шумо. Довталаб барои камарбанди вазни 61 килограмми UFC Шон Омели гуфт ки агар Мераб Двалишвилиро шикаст диҳад, муҳорибаи навбатии худро зидди кӣ мегузаронад. ҳамаи чиз аз он вобаста аст ки худи UFC чӣ мехоҳад. Ман фикр мекунам ки муҳорибаҳои калон аст. Ман зидди кори Сендхаген, ман зидди Пётр Ян реванш. Ба назари ман аз сею муҳориба бо Мераб Двалишвили дида ин муҳорибаҳо калонтаранд. Лекин зидди касе ки одамон хоҳанд, ман зидди ҳамон меҷангум. мухлисон чӣ мехоҳанд? Сею муҳориба бо Мераб муҳорибаи хуб мешавад. Ман зидди кори Сендхаген, ин муҳорибаи калон мешавад. Ман зидди Пётр Ян реванш, ин муҳорибаи калон ва дурахшон хоҳад шуд, гуфтааст Омели. ва дӯстон, хотиррасон мекунем ки аллакай рӯзҳои истироҳатӣ меомадагӣ Шон Омели ва Мераб Двалишвили реванш мегузаронанд ки ин муҳорибаи онҳо дар турнири UFC 316 баргузор мегардад. варзигари бебохти вазни сабуки UFC Нурулло Алиев тамринҳои худро дар Амрико дар толори Кайзен ММА оғоз кард ва ҳозир порчаи тамринҳои ӯро аз он ҷо дида истодаед. хотиррасон мекунем ки Алиев тамринҳои худро аввал дар Тоҷикистон оғоз кард, баъдан каме дар Узбекистон ва акнун ба пуррагӣ дар Амрико тамринҳоро оғоз кард. ногуфта намонад ки сабаби чунин танаффуси Нурулло марги падараш буд. бояд қайд кард ки Алиев дар UFC ду муҳориба гузаронида дар ҳар дуяш пирӯз шудааст ва чӣ гуна ки қайд кардаем, ӯ дар вазни сабук баромад ва бисёри мутахассисон ояндаи ӯро дар UFC дурахшон мебинанд. акнун чӣ гуна ки мебинем, Алиев тамринҳои худро оғоз кард ва шояд ки ба наздикӣ аз UFC муҳориба талаб кунад. барои ҳамин интизори хабарҳои нав мешавем. ба Нурулло бошад омодагиҳои хуби беосеб орзумандем. агар шумо муҳорибаи Нуруллоро интизор бошед, пас лайкро зер кунед. мо бошем мегузарем ба дигар хабар. топови ҷангори вазни сабук UFC Арман Царукян дар муҳорибаи Махачев зидди Маддалена ва муҳорибаи Топруя зидди Оливера прогнози худро дод. биёд суханҳои ӯро гӯш мекунем. ин муҳорибаи вазин мешавад, аммо ба ҳар ҳол ман фикр мекунам ки Топруя Оливераро фавран шикаст дода метавонад. Топруя танҳо муштзанӣ мекунад, кӯшиш намекунад ки ӯро ба замин афтонад, чунки ӯ аз Оливера дида бокси хубтар дорад. ана гӯштини озоди Оливера бошад на он қадар хуб аст то ин ки Топруяро ба замин афтонад, гуфтааст Арман. оиди муҳорибаи Махачев зидди Маддалена бошад, пас ман Исламро ғолиб мебинам бо шарофати гӯштин, идора кардан, усул ва ғайраҳо. Ислам бояд ки ӯро дар маркази октагон ба замин афтонад, коре ки Билол Муҳаммад накард, чунки Ҷек дар назди сеткаи худро хуб ҳимоя мекунад. Билол бокси худро нишон додан хост ва ягон маротиба кӯшиш накард ки ӯро дар маркази октагон ба замин афтонад. вақте ту ҳис мекунӣ ки рақиб дар назди сеткаи худро хуб ҳимоя мекунад, пас дар марказ ӯро афтонидан дар кор. Ислам гӯштини хеле хубтар дорад ва бе мушкилӣ Ҷекро ба замин афтонида метавонад, гуфтааст Царукян. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи Топруя зидди Оливера рӯзи 29 июн дар турнири UFC 317 мегузарад. ана муҳорибаи Махачев зидди Маддалена бошад, ҳозирашда маълум нест. дӯстон, шумо бо прогнози додаи Арман розӣ ҳастед ё не? метавонед фикрҳои худро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед. Таҷикистан бо пеш